ассалому алайкум надагони азиз. барномаи иттилооти ахборо бо муҳимтарин хабар гузоришҳои тоза ки ҳамкорони мо омода намудан мустақиман манзуратон менамоем. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. истиқлол рамзи соҳибдавлатӣ, саодати миллат ва бузургтарин сармояи тарихии миллати тоҷик. истиқлолият бузургтарин ормони миллии мо аст. дар ноҳияи файзобод роҳҳои маҳаллӣ таъмиру навсозӣ карда мешаванд. саҳми соҳибкорон дар ин тадбир назаррас аст. ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Хӯросон бунёди 20 иншооти таъиноти гуногун идома дорад. айни замон 364 иншоот пурра ба истифода дода шудааст ки ин 100% нақшаро дар бар мегирад. таъмини мактабачагон бо либоси ягонаи мактабӣ бо нархи нисбатан арзон, ташкили ярмаркафурӯши либос ва лавозимоти мактабӣ дар шаҳри Ҳисор. сокинони ноҳияи Деваштич маҳсулоти кишоварзиро тариқи консервакунонӣ барои зимистон захира мекунанд. истиқлол рамзи соҳибдавлатӣ, саодати миллат, бузургтарин сармоя барои халқи кӯҳанбунёди тоҷик ба ҳисоб меравад. дар даврони соҳибистиқлолӣ ҷумҳурии тоҷикистон тавонист роҳи минбаъдаи рушди сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоиро муайян намояд ва дар заминаи он ба натиҷаҳои назаррас ноил гардад. имрӯз бо шарофати истиқлоли давлатии тоҷикистон бо қадамҳои устувор дар ҳама самтҳо дастовардҳои бузургро соҳиб гашт ва бо сарбаландӣ тавонист ба ҳадафҳои стратегӣ расад. шарҳи мавзӯъ дар таҳияи Нуриддини Қурбон. истиқлолу озодӣ, сулҳу суботи сартосарӣ ва ваҳдати миллӣ роҳи пешгирифтаи мардуми тоҷикро ба сӯи амалӣ гардондани дигаргуниҳои бунёдии ҷамъиятиву сиёсӣ боз намуд. 9 сентябри соли 1991 ҷумҳурии тоҷикистон истиқлоли давлатиро ба даст овард ва аз ҳамон сол дар арсаи байналмилалӣ ба сифати кишвари ҳуқуқбунёд дунявӣ ва ягона эътироф гардид. имсол мардуми сарбаланди тоҷик 30-юмин солгарди истиқлоли давлатиро бо дастовардҳои назаррас пешвоз мегиранд. дар зарфи 30 соли соҳибистиқлолӣ тоҷикистон тавонист ба пешравиҳои назаррас дар доираи ҳадафҳои стратегӣ ноил гардад. истиқлолият бузургтарин ормони миллии мо аст ва мо тӯли 1000 сол истиқлолият надоштем, вале ҳамин охири асри 20 ба мо имкон фароҳам овард ки мо соҳиби истиқлолияти комили сиёсии давлатӣ шавем. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки мо ба сифати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат эътироф кардаем, на танҳо сулҳу ваҳдати моро таъмин карданд, балки истиқлолияти моро ҳифз карданд, давлатдории моро аз шикасти ногузир наҷот доданд. барои расидан ба ҳадафҳои стратегӣ дар самти сохтмони корхонаҳои азими саноатӣ, коргоҳҳои истеҳсолӣ, бунёди роҳҳои автомобилгард ва ба ин васила бо ҷои кор таъмин кардани аҳолӣ ва баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум барномаву лоиҳаҳои муҳим амалӣ гардиданд. соҳибистиқлолӣ ба мардуми шарифу заҳматқарини тоҷикистон рӯҳи нав бахшида сатҳи худшиносӣ, эҳсоси ватандорӣ ва ифтихори миллии хурду бузурги кишварро ба зинаи нав бардошт. ҷумҳурии тоҷикистон дар давоми солҳои соҳибистиқлолӣ бо вуҷуди мушкилоту монеаҳои зиёд таҳкурсии давлати соҳибихтиёрро таҳти роҳбарии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва азму иродаи қавии мардуми меҳнатдӯст гузошт. вазифаи асосии мо дар шароити имрӯза, дар шароите ки мо зери тантанаи истиқлолият қарор дорем, мо бояд пеш аз ҳама ҳамин истиқлолияти худро ҳифз кунем, ҳамин суботи худро ҳифз кунем, ҳамин дастовардҳои худро таҳким бахшем. ҳифзи арзишҳои истиқлол ва таҳкими он ки дастоварди нодир аст, вазифаи ҳар фарди худогоҳу худшинос аст. Нуриддини Қурбон, Баҳодур Қурбонзода, Фирӯзи Мусо барои барномаи ахбор. дар ноҳияи файзобод дар доираи тадбирҳои бунёдкориву ободонӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар баробари ба истифода додани як зумра иншооти таъиноти гуногун роҳҳои нақлиётгар навсозию мунфарш карда мешавад. имрӯз бо саҳми соҳибкори ватанӣ масофаи 2000 метр роҳи маҳаллии Орифон мунфарш карда шуд. гузориши ҳамкорамон Маҳмадалӣ Абдукарим ва Шукруллои Нурулло. мунфаршкунӣ ва навсозии роҳҳои нақлиётӣ дар ноҳияи Файзобод бо вусъат идома дорад. дар ноҳияи Файзобод бунёд ва мавриди истифода қарор додани як зумра иншооти гуногунсоҳа ба ифтихор аз ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ вусъат меёбад. мақомоти
ҳокимияти давлати ноҳия дар ҳамкорӣ бо соҳибкорони маҳаллӣ дар доираи корҳои бунёдкорию созандагӣ ба ҷиҳати рушди бахши хусусӣ тадбирҳои судмандро роҳандозӣ намуда тавассути техникаҳои муосири роҳсозӣ роҳи маҳаллии деҳаи орифони ҷамоати деҳоти мискинободро мунфарш намуда мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. роҳи байни деҳаи орифон ва деҳаи мискинобод ки масофаи 2 километрро ташкил медиҳад аз тарафи соҳибкор розиқзода убайдулло мунфарш гардида имрӯз хушбахтона ҳамчун тӯҳфа ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди истифода қарор дода шуд. дар ҷамоати деҳоти мискинобод наздик ба 20 000 аҳолӣ сукунат дошта дар доираи корҳои созандагӣ ба ифтихор аз ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ бунёди 47 иншооти ҷашнӣ ба нақша гирифта шуда дар ҳудуди 8 деҳа то имрӯз 40 иншооти гуногунсоҳа сохта шудааст. дар беморхонаи бемориҳои сироятии ҷамоати деҳоти мискинободи ноҳияи Файзобод айни замон бинокорон марҳилаи охирин корҳои сохтмониро вусъат мебахшанд. бо дастрасӣ ва таъмини таҷҳизоти тиббӣ иншооти бунёдгардидаи соҳаи тандурустӣ рӯзҳои наздик мавриди истифода қарор дода мешавад. иттилоъ дода шуд ки дар иншооти ҷашнии сохташавандаи беморхонаи бемориҳои сироятӣ ҳар як бемор дар утоқҳои алоҳидаи фарогири тамоми шароити зарурӣ бо ҷалби беҳтарин мутахассисони соҳаи тандурустӣ ба табобат фаро гирифта мешаванд. беморхонаи бемориҳои сироятӣ ки дар минтақаи мискинобод мавриди баҳрабардорӣ истифода дода мешавад ин мутобиқ гардонда шудааст ба стандартҳое ки аз тарафи вазорати тандурустӣ ва иши маҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод шудааст ба он мувофиқат мекунад. ин метавонад ки беморон сари вақт аз рӯи бемориҳое ки онҳо гирифтор мебошанд аз рӯи он табобати худро дар он ҷо қабул намоед. таъмиру навсозии роҳи маҳаллии мошингарди меҳробод шерамон ҳам аз ҷумлаи иншооти бунёдгардида бахшида ба сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ арзёбӣ мегардад. роҳи нақлиётӣ аз ҳисоби бюҷети мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Файзобод мутобиқи талабот ва тавассути техникаҳои роҳсозӣ мунфарш гардида иншооти роҳсозӣ гардида барои сокинони ҷамоати деҳоти меҳробод ҳамчун армуғони идона аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тақдим карда шуд. роҳи мазкур дар масофаи 2000 метр бо сифати баланд мунфарш гардида аз рӯи гуфтаи роҳсозон сокинону ронандагон аз ин роҳ солҳои зиёд истифода мебаранд. вусъати корҳои бунёдӣ дар иншооти сохташавандаи ҷашнӣ дар марказ ва ҳудуди ҷамоату деҳоти ноҳияи Файзобод аз он гувоҳӣ медиҳад ки соҳибкорон сокинон ва мардони бунёдкори диёр бо мақсади боз ҳам ободу зебо намудани як гӯшаи диёр дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати ноҳия тадбирҳои ободониро марому мақсади ҳамарӯзаи худ қарор доданд. маҳмадалӣ абдукарим, шукруллои нурулло аз ноҳияи Файзобод барои барномаи иттилоотии ахбор. анҷоми нақшаи омодагӣ ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон имкон фароҳам овард ки дар ноҳияи Хӯросон даҳҳо ҷойи нави корӣ таъсис ёбад, имкониятҳои истеҳсолӣ бештар шавад ва сокинон аз хизматрасониҳои беҳтари соҳаи иҷтимоӣ баҳравар гарданд. дар самти созандагиҳо натиҷаҳои баланд аз ҳама бештар дар соҳаи маорифу тандурустӣ дида мешавад. ҳоло дар ноҳияи Хӯросон бунёди 20 иншооти таъиноташ гуногун идома дорад. наврӯзшоҳи Азизулло гузориш медиҳад. тамоми 3 соли охир ҳамин гуна дар сатҳи баланд таъмин намудани раванди созандагиҳо буд ки нақшачорабиниҳои омодагӣ ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Хӯросон дар самти бунёду ба истифода додани иншооти нав 100% иҷро гардид. айни замон талош ба он равона карда шудааст ки бунёди иншооти сохташаванда мутобиқ ба талаботи лоиҳавӣ ва дар муҳлати муайяншуда ба анҷом расонида шавад ва барои беҳтар намудани сатҳи зиндагии мардум заминагузорӣ гардад. бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳия сохтмон ва таъмири 364 иншоот ба нақша гирифта шуда буд ва айни замон 364 иншоот пурра ба истифода дода шудааст ки ин 100% нақшаро дар бар мегирад.
бинои мактаби рақами 7 64 синфхонаи иловагӣ 2 кӯдакистон 12 майдонча 4 беморхона 17 бунгоҳ ва 7 маркази тиббӣ 2 меҳмонхона корхонаҳои коркарди шир духти либос барои мактаббачагон ва дигар иншооти истеҳсолӣ ва маишию хизматӣ мавриди истифода қарор гирифтанд. бунёди иншооти соҳаи маорифу тандурустӣ навсозию асвалпӯшкунии роҳҳои маҳаллӣ бо масофаи 66,7 километр дар 53 кӯчаю деҳа ва мавриди истифода қарор гирифтани иншооти гуногуни соҳибкорӣ имкон фароҳам овард ки даҳҳо нафар бо ҷойи кори доимӣ таъмин ва имкониятҳои истеҳсолии ноҳия бештар шавад. ҳамзамон то ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ гулу бутаҳои ороишӣ шинонида шуда зебогии дучанди маркази ноҳия таъмин карда мешавад. дар ин баробар ҳоло бунёди иншоот дар ноҳияи хуросон бо ҷалби соҳибкорон ва маблағгузории ҳукумати мамлакат идома дорад. айни замон сохтмони тақрибан 20 иншоот идома дошта ва кӯшиш ба харҷ дода истодаем ки то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода дода шавад. дар ҷамоати деҳоти фахрободи ноҳия бунёду ба истифода додани 27 иншоот ба нақша гирифта шудааст. айни замон корҳо дар бунёди бинои нави ҷамоати деҳот ва дигар иншооти ба нақша гирифташуда бо маром идома дорад. дар баробари мавриди истифода қарор гирифтани бунгоҳу марказҳои саломатӣ ҳамзамон шуъбаҳои беморхонаи марказӣ аз таъмир бароварда шуда таҷҳизоти нав барои ташхису табобат ворид карда шудааст. кашидани хати оби нӯшокӣ аз масофаи бештар аз 20 километр мушкилии норасоии обро дар беморхонаи марказӣ ҳал намуд. як беморхонаи нави замонавӣ сохтмонаш идома дошта истодааст. дар беморхонаи минтақавии айнӣ бошад шуъбаи сироятӣ ки аз 25 кат иборат аст ба куллӣ аз таъмир бароварда шуда ба кор дароварда шудааст. аз оби нӯшокӣ ки мо танқисӣ мекашидем аз 22 километр роҳ оби нӯшокиро ба беморхонаи марказии ноҳия оварда шуд. аз маркази ноҳияи хуросон роҳи аҳамияти байналмилалӣ доштаи душанбе бохтар мегузарад ва имрӯз талоши мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳия дар ҳамдастӣ бо сокинону соҳибкорон ба он равона карда шудааст ки тавассути бунёду навсозии иншооти таъйиноташ гуногун ва шинондани гулу бутаҳои ороишӣ зебогии дучанди маркази ноҳияро таъмин кунанд. дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи хуросон 364 иншоот мавриди истифода қарор гирифтааст ки 100% иҷрои нақшаро ташкил медиҳад. ҳоло тақрибан бунёди 20 иншооти таъйиноташ гуногун ва зебогардонии маркази ноҳия идома дорад. дар ноҳияи Тоҷикобод барои 268 хонаводаи зарардида аз заминларзаи санаи 10 июл ба амал омада манзилҳои истиқоматӣ бунёд мекунанд. дар сохтмони манзили зист афсарону сарбозони кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон инчунин коргарони ташкилоту идораҳои ноҳиявӣ саҳм мегузоранд. гузориши Идигули Маҳмуд аз ноҳияи Тоҷикобод. аз заминларзаи ҷамоати деҳоти лангаришоҳи ноҳияи Тоҷикобод ки бар асари офати табиӣ 58 хонаи истиқоматӣ пурра ва 210 хонаи дигар қисман хароб шуда буд, беш аз як моҳ сипарӣ шуда истодааст. дар ин муддат бо кӯмаки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон осебдидагон бо масолеҳи сохтмонӣ пурра таъмин карда шуданд то хонаҳои истиқоматӣ аз нав вобаста ба шароити маҳал бунёд карда шаванд. зеро деҳаҳои аҳолинишин аз сатҳи баҳр дар баландии қариб 2000 метр ҷойгир мебошад. ситоди рафъи оқибатҳои офати табиӣ аз рӯи нақшаи таҳризишудаи мутахассисони соҳаи сохтмону меъморӣ, олимони пажӯҳишгоҳи зилзиласанҷӣ ва дигар ташкилоту идораҳои ҷумҳуриявӣ хонаҳои истиқоматии осебдидагонро бунёд намуда истоданд. бо мақсади суръат бахшидани корҳои сохтмонӣ дар деҳаҳои аз офати табиӣ зарардидаи ҷамоати деҳоти лангаришоҳ афсарону сарбозон ва коргарони ташкилоту идораҳо сафарбар шуданд, зеро то фарорасидани фасли сардиҳои кӯҳистон бояд манзилҳои зисти шаҳрвандон пурра ба истифода дода шаванд. имрӯз ҳайати шахсии кумитаи ҳолатҳои фавқулодда қисмҳои ҳарбӣ ва ҳавоидоҳи сохтории он баъри бартараф намудани оқибатҳои офатҳои табиӣ дар ноҳияи Тоҷикобод кори фаъолият намуда истоданд. аз 58 манзили истиқоматии шаҳрвандон ки дар натиҷаи заминларза аз офати табиӣ зарарзида буданд, то имрӯз 45 манзили истиқоматӣ бо бетон рехта шуда таъкурсии бино бо хок пур карда шудааст. айни замон дар 8 манзили истиқоматии шаҳрвандон корҳои бардоштани деворҳо рафта истодааст. техникаву механизмҳои кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз баъри бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ кор фаъолият намуда барои зарардидагони офати табиӣ кашонидани хишт, сангу шағал ва дигар масъулияи сохтмониро анҷом дода истоданд.
ташкили дурусти кори ситоди рафъи оқибатҳои офати табиӣ ва ҷалби қувваи кории иловагӣ барои бунёди манзилҳои истиқоматӣ аз рӯзҳои аввал боиси он шуд ки дар муддати кӯтоҳ осебдидагон сохтмони таҳкурсии биноҳоро анҷом дода бо кӯмаки афсарону сарбозон деворҳои бинои истиқоматиашонро бардоранд. ба гуфти масъулони ситоди рафъи оқибатҳои офати табиӣ дар ноҳияи тоҷикобод тамоми масолаи сохтмонӣ сангу шағал ва қисман хишт дастрас гардидааст то аз имкониятҳои мавҷуда самаранок истифода бурда хонаҳои истиқоматии осебдидагон дар муҳлати пешбинишуда ва бо сифати баланд ба истифода дода шаванд. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Тоҷикобод. дар шаҳру деҳоти Кӯлоб корҳои омодагӣ ба оғози соли нави хониши 2021-2022 идома дорад. дар ҳудуди шаҳр 28 ва деҳоти Кӯлоб 29 муассисаи таълимӣ амал мекунанд. бо сабаби аз ҳисоби буҷаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ то ҳанӯз ҷудо нашудани маблағ дар аксари ин муассисаҳои таълимӣ бахусус деҳот корҳои таъмири ҷорӣ аз ҳисоби волидайн ва омӯзгорон сурат мегирад. дар муассисаҳои таълимӣ 12, 21, 36 ва 2 филиали он дар деҳот аз нокифоя будани маблағи таъмир, вазъи омодагӣ ба соли нави хониш ва дигар мушкилоти соҳа ташвишовар боқӣ мондааст. дар муассисаҳои таълимӣ зикршуда шояд имсол низ хонандагон бо китобҳои фарсуда ва мизу курсиҳои шикастаю корношоям ба таҳсил фаро гирифта шаванд. чаро масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва раёсати маорифи шаҳри Кӯлоб нисбат ба ин масъала беэътиноӣ зоҳир мекунанд? идомаи мавзӯъ дар гузориши Сайҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар шаҳру деҳоти Кӯлоб бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои таъмини рушди соҳа ва беҳтар намудани шароити таълиму тарбият дар солҳои соҳибистиқлолӣ беш аз 30 бинои нави таълимӣ ба 190 адад синфхонаҳои иловагӣ барои зиёда аз 12 000 ҷои нишаст сохта мавриди истифода қарор дода шудааст ва ин раванд имрӯзҳо низ бо маром ҷараён дошта бо харҷи маблағҳои ҷумҳуриявӣ ҳамкорӣ бо шарикони рушд ва саҳми соҳибкорон иншооти нави соҳа бунёд мегардад. дар маҷмӯъ айни замон аз 57 муассисаи таълимӣ 28 адад дар шаҳр ва 29 адади он дар деҳоти Кӯлоб амал мекунад. дар доираи вусъи тадбирҳои ободонӣ бахшида ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон муассисаҳои таълимии ҳудуди шаҳр пурра ба таъмиру навсозӣ фаро гирифта шуда ба соли нави хониши 2021-2022 омода гардидааст, вале дар деҳоти шаҳр бошад ин масъала то ҳанӯз ҳалталаб боқӣ мондааст. аз ҷумла дар муассисаи таълимии рақами 21 аз ҳисоби маблағҳои ассотсиатсияи волидайну омӯзгорон танҳо намои асосии 2 бинои таълимӣ аз таъмири ҷорӣ бароварда шуда синфхона ва ҳуҷраи омӯзгорон ба таъмир ниёз дорад. дар ин муассисаи таълимӣ ки 525 нафар хонандагон дар ду бас ба таҳсил фаро гирифта мешавад, мизу курсиҳо қариб ки пурра шикастаю корношоям гардиданд. дар як бинои таълимӣ қисмати болопушт, сақф ва роҳрави бино ба андешаи омӯзгорон беш аз 1 сол аст ки дар чунин вазъ қарор дорад ва дар сурати дастгирӣ пайдо кардан аз ҷониби волидон бояд ин камбудиҳо низ бартараф карда шавад. 4 симхонаи ки бисёр фаршаш таъмирталаб шуда буд, симхонаҳоро таъмири капиталӣ намудем ва боз дар оянда ҳастанд он камбудиҳое ки масалан мо ба нақша гирифтем ва дар давоми фаъолияти ассотсиатсияи волидону омӯзгорон бо кӯмаки падару модарон, яъне ки бо кӯмаки аҳли деҳа ин камбудиҳоро бартараф намуданем. дар ин муассисаи таълимӣ дастрасӣ ба китобҳои нави дарсӣ низ яке аз мушкилоти асосӣ арзёбӣ карда мешавад. дар асоси дархости масъулин ба раёсати маорифи мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб оид ба таъмини китобҳои дарсӣ то ҳанӯз ҳамагӣ 250 адад китоби тозанашр ба ин муассисаи таълимӣ дастрас гардидаасту халос. дар муассисаи таълимии рақами 21 бештари китобҳои дарсӣ кӯнаю фарсуда шуданд. тавре китобдори муассиса иброз доштанд бояд беш аз 1000 адад китоби дарсӣ бо ин сабаб ба китоби тозанашр иваз карда шавад, аммо аз бемасъулиятӣ ва фориғболии масъулини соҳа ғарами чунин китобҳо то ҳанӯз дар китобхонаи муассиса нигоҳ дошта мешавад ки ин дар навбати хеш ба афзоиши ҳамасолаи маблағи шартномаи пардохти китоб боис хоҳад шуд. эътибор соқит кардагӣ мо 2800 дона китоб ҳамунҷа ҳастае ки бояд ки ман ҳами корома ки буд кардам шӯъбаи маориф мея ёро мебара. дар доираи корҳои омодагӣ ба соли нави хониш дар баробари таъмир шишабандии муассисаҳои таълимӣ низ бояд анҷом дода шавад, вале дар ин муассисаи таълимӣ дари роҳрави асосӣ ва якчанд синфхона илова ба шишабандӣ бояд таъмиру навсозӣ карда шавад. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 12 низ корҳои таъмирӣ то ҳанӯз идома дорад. таъмири муассиса ҳастанд аз ҳисоби авои муассиса ташкил карда шудааст. аз ҳисоби буҷаи мақомоти иҷроия ягон сомон ба мо ҷудо нашудааст.
در این مؤسسه تاسیسات میانه عمومی با سبب آنکه از حساب بودجه مقامات اجرا کننده دولتی شهر کولاب برای اجرای کارهای تعمیری و آمادگی به سال نو خونیش 2021-2022 مبلغ جدا نگردیده است، آموزگاران و کارمندان بخش خواجگیداری با دستگیری والدین و مبلغ تعمیر که از خوانندگان در سال خونیش 2020-2021 جمع آوردند کارهای تعمیری را انجام میدهند. در مؤسسه تاسیسات میانه عمومی رقم 12 نیز از سبب شکسته و کارناشایان گردیدن میز کرسی ها مشکلات نارسایی جای نشست به مشاهده میرسد. در ادامه از کارهای تعمیری در برابر رنگ و بار بینای صنفخانه باید مسئولین سر مسئله برطرف ساختن نقصان های تکنیکی خطای انتقال و تامین برق نیز دقت جدی ظاهر نمایند، زیرا در شرایط صنفخانه چنین کمبودی پیامد ناخوش را به بار خواهد آورد. در مؤسسه تاسیسات میانه عمومی رقم 36 و 2 فیلیال آن در دهات کولاب نیز وضع آمادگی به سال نو خونیشی 2021-2022 در سطح خیلی پست قرار دارد. در بینای اساسی مؤسسه تنها مدیر بخش خواجگیداری به کارهای تعمیری جلب گردیده است که در تنهایی تا نیمه سال خونیش نیز نمیتوان کارهای پیش بینی شده را به انجام رسانید. اگر در مؤسسه‌های تعلیمی بالا ذکر میز و کرسی‌های خوانندگان کارناشایی هم گردیده باشد، در مکتب رقم 36 میز و کرسی‌های آموزگاران شکسته و کارناشایی هم شدند که این را نمیتوان به عمل بداخلاقانه ایده از خوانندگان ربط داد. در این فیلیال مؤسسه تعلیمی که چند سال قبل بنیاد گردیده است، امسال خوانندگان در چنین شرایط به تحصیل فرا گرفته می شود. برای کودکانی که بار اول به مؤسسه تعلیمی قدم میگذارند چنین وضع بر روی دانش اندوزیشان به تاثیر نخواهد ماند. از جانب دیگر فارغبالی نسبت به کارهای آمادگی به سال نو خوانش در برابر شرایط به صفت تعلیم و تربیت نیز تاثیر جدی میرساند. سوال مطرح این است که چرا کمبودی را نادیده میگیرند؟ در شهر حصار برای تامین مکتبچگان با لباس یگانه مکتبی با نرخ نسبتاً ارزان ярмарка فروش لباس و لوازمات مکتبی تشکیل کرده شده است. در این ярмарка فروش استحصال کنندگان وطنی محصولات خود را به فروش گذاشتند که از جهت صفت به طلبات جوابگو می باشند. گزارش از شهر حصار. در شهر حصار با مقصد تامین مکتبچگان با لباس یگانه مکتبی و دیگر تجهیزات ضروری تعلیمی ярмарка فروش سر لباس یگانه مکتبی تشکیل کرده شده است. از 1 آگوست سال 2021 ярмарка فروش لباس مکتبی در شهر حصار تشکیل کرده شده است که همه روزه از این ярмарка برای خوانندگان مؤسسه تعلیمی شهر حصار پدر و مادرها لباس یگانه مکتبی را خریداری نموده ایستادند. همه روزه به این مکان شماره زیادی ساکنان با فرزندانشان حاضر شده موافق سن و سال لباس‌های مکتبی با صفت استحصال کنندگان وطنی را خریداری می‌نمایند. مورد ذکر است که حکومت جمهوری تاجیکستان با مقصد دستگیری صاحبکاری استحصالی و رشد بخشیدن ساحه صنعت در مملکت برنامه‌های مشخص را عملی نموده است. نتیجه همین است که قریب در همه شهر و ناحیه‌های مملکت کارخانه‌های صنعتی مخصوصاً دوزندگی فعال کرده شدند و با استفاده از محصولات خام وطنی محصولات با صفت جوابگوی به طلبات زمان معاصر را آماده می‌سازند. ساکنان شهر از تشکیل چنین ярмарка فروش قناعتمند بوده برای تشکیل کنندگان این تدبیر اظهار مینتداری می‌نمایند. امروز در شهر حصار ярмарка مکتبی گشوده شده است. ما خرسندانه همراه نبیرچه‌ام برای خرید آمدیم و در اینجا دیدیم که همه با نرخ‌های دسترس و همه گونه اشیاءهای مکتبی یافت می‌شود و ما خرسندانه خرید کردیم. با بار نمودن لباس یگانه مکتبی استحصال وطنی در ضمیر خوانندگان حس بلندی زیبایی پرستی، آداب و اخلاق نمونوی، آزادگی خلق و اطوار حمیده را تربیت نموده در بالاروی خودشناسی و افتخار ملی نقش باسزا دارد. باید تاکید نمود که راهاندازی استحصال لباس مکتبی در مملکت میتواند برای تأسیس جایهای نوی کاری، زیاد نمودن حجم استحصال محصولات واردات عوض کننده، غنی گرداندن بودجه جمهوری و در این زمینه برآورد صنعتی کنونی با سرعت کشور مساعدت می‌نماید. ساحه صنعت در رشد اقتصادیات ملی نقش موثر داشته، تأسیس کارخانه‌های نو، مهیا کردن جایهای کاری، افزون نمودن نامگوی محصولات رقابت‌پذیر و بلند برداشتن اقتدار صادرات محصولات به نیکو احوالی مردم مساعدت خواهد کرد. مورد ذکر است که جهت رشد استحصالات، هوسمندگردانی و دستگیری مال استحصال کنندگان وطنی در سمت خوش‌طرح و زمانوی و رقابت‌پذیر استحصال نمودن لباس مکتبی از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان امتیازهای اندازی نیز فراهم آورده شده‌اند. موضوع دیگر در دایره برگزاری چاره‌بینی فوری جستجویی از جانب کارمندان ریاست کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان در ولایت ختلان و قشون‌های سرحدی کوشش قاچاق مواد نشاور را در سطح جمهوری تاجیکستان با جمهوری اسلامی افغانستان پیشگیری نمودند. گزارش خبرنگاران ما از جانب گروه فوری ریاست کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان در ولایت ختلان
дар якҷоягӣ бо хизматчиёни қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти хатлон чорабинии оперативии ҷустуҷӯӣ гузаронида шуд. гурӯҳи калони қочоқбарони афғон сарҳади давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро ғайриқонунӣ убур намуданд. ҳангоми вуруди ғайриқонунии сарҳад қочоқбарон ба амри гурӯҳи фаврӣ итоат накарда аз силоҳи оташфишон тир кушоданд. дар натиҷаи задухурди мусаллаҳона қочоқбарони афғон тоб наоварда ба самти вулусволии чайёби вилояти тахори ҷумҳурии исломии афғонистон фирор намуданд. дар ҳафти аз назаргузаронии ҷои ҳодиса 4 бор халтаи полиэтиленӣ ки дар дохили он 46 баста воситаи нашъадори навъи ҳашиш, 1 баста воситаи нашъадори навъи афюн мавҷуд мебошад дарёфт гардид. ҳамзамон дар мавзеи мазкур зимни ҷустуҷӯиҳои иловагӣ 1 бор халта ки дар дохилаш 3 қутии пластикии дорои моддаҳои психотропии навъи метафетамин, 1 селофани сафед дар дохилаш 8 адад ҳабҳои рангашон гулобӣ ва 1 қутии коғазӣ дар дохилаш маводи бӯи махсус доштаи воситаи нашъадори навъи афюн дарёфт ва мусодира карда шуд. аз ҷониби шуъбаи тафтишотии гурӯҳи фаврии раёсати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти хатлон нисбат ба қочоқбарони афғон бо моддаҳои 200 қисми 4 банди д, 289 қисми с ва 335 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. тағйирёбии иқлим яке аз мушкилоти глобалии замони муосир дар баробари дигар хатару таҳдидҳо ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш овардааст ки кишварҳои ҷаҳон барои пайдо кардани роҳҳои ҳалли он ҷаҳду талош доранд. ҷумҳурии тоҷикистон аз шумори кишварҳои ташаббускор дар ҳалли мушкилоти марбут ба тағйирёбии иқлим тадбирҳои муассирро амалӣ намуда тавассути татбиқи барномаҳои давлатӣ дар ин самт саҳми фаъолу назаррас мегузоранд. гузориши маҳмадалӣ Сафар. тағйирёбии иқлим яке аз мушкилоти ҷиддии замони муосир ба ҳисоб меравад ки ин раванд ба миқдор ва сифати захирҳои оби тоза тадриҷан таъсири манфӣ расонидааст. таи 10 солаҳои охир дар тоҷикистон коҳиши чашмраси масоҳати пиряхҳо ки барои кишварҳои осиёи марказӣ муҳиманд ба назар расида, дар давоми 70 соли охир тақрибан 35% пиряхҳои хурдҳаҷми тоҷикистон талаф ёфтаанд. паёмадҳои тағйирёбии иқлим аз ҷумла селҳо, боронҳои пуршиддат, зудобшавии барфҳо, эрозияи обӣ, шӯршавии заминҳо, шамолҳои сахт, хунукиҳои баҳорӣ, паҳншавии ҳашаротҳои зараррасон, норасоии об, тӯфон ва гирдбодҳо, гармсел, хушксолӣ, бемориҳои растанӣ, таназзулёбии заминҳо ба шумор рафта, ин омилҳо ҳамчун офатҳои табиӣ ба соҳоти мухталиф хисороти ҷиддиеро ба бор хоҳанд овард. таъсири тағйирёбии иқлим на ин ки ба пиряхҳо ба қисми забонаи он ки ҷомеаи ҷаҳонӣ умуман нигарон аст, ба қисми забонаи пиряхҳо ки онҳо аз ҳад зиёд об мешаванд, сабаби офатҳои табиӣ ҳастанд, ба онҳоро овардан. умуман имсол як соли хеле ҳам аз ҷиҳати гармӣ мувофиқи таҳлилҳои созмонҳои бонуфузи байналмилалӣ соли гармтарин ба ҳисоб меравад. лекин дар баландои 3,5-4 ҳазор метр умуман ҳарорати ҳаво он қадар баланд набуд. тибқи натиҷаи тадқиқоти олимону мутахассисон баландгардидани ҳарорати ҳаво дар кураи замин низ ба вусъати бесобиқаи ин раванд мусоидат хоҳад кард. дар ҳалли проблемаҳои вобаста ба тағйирёбии иқлим, масъалаи ҳифзи манбаъҳо ва захирҳои оби тозаи ошомиданӣ, ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳайси кишвари ташаббускор ва пешсаф дар миқёси ҷаҳонӣ алалхусус дар чаҳорчӯбаи Созмони Милали Муттаҳид эътироф гардидааст. Ташаббусҳои кишвари мо дар ин самт ба эҷоди як платформаи васеъ барои муҳокима ва ҷустуҷӯи роҳҳои бештари мусоид ва оқилонаи ҳалли мушкилоти марбут ба захирҳои об нигаронида шудааст. ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳайси кишвари ташаббускору пешсаф тадбирҳои муҳиму саривақтии марбут ба ҳифзу нигаҳдошти захирҳои об ва ҳалли проблемаҳои вобаста ба рафъи тадриҷии оқибатҳои ногувори тағйирёбии иқлимро минбаъд низ амалӣ намуда, дар ин раванд баргузории як қатор чорабиниҳои сатҳи минтақавию байналмилалиро ба нақша гирифтааст. корхонаи воҳиди давлатии бонки саноативу содиротии тоҷикистон саноат содирот бонк дар шаҳри хуҷанди вилояти суғд аввалин филиали худро ифтитоҳ намуд. имрӯз бонк ҳамчун сармоягузори дохилӣ фаъолияти худро ба дастгирӣ намудани соҳибкории истеҳсолӣ равона намудааст ва соҳибкорони суғд низ фаъолияти худро аз ҳисоби маблағҳои қарзии бонки мазкур амалӣ мекунанд. гузориши Равзалии Раҳмон. ҳукумати мамлакат дар доираи иҷрои барномаҳои тараққиёти иқтисодии кишвар рушди соҳаи саноат, дастгирии давлатии соҳибкорӣ тадбирҳои муҳимро амалӣ менамояд.
дар асоси нишондоди барномавии паёми пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои дастгирии соҳибкорони ватанӣ бахусус дар соҳаҳои истеҳсолӣ ва содироти маҳсулоти ватанӣ ҷиҳати иҷрои вазифаҳои фонди дастгирии соҳибкорӣ таъсиси бонки саноативу содиротии тоҷикистон саноатсодиротбонк аз тадбирҳои навбатии рушду тавсеяи раванди сармоягузории дохилӣ ва дастгирии молиявии соҳаҳои воқеии иқтисоди миллӣ маҳсуб меёбад. Бо иқдоми роҳбарияти бонк дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ифтитоҳи филиали бонки саноативу содиротии тоҷикистон саноатсодиротбонк дар шаҳри Хуҷанд барои соҳибкорону соҳаи саноату содироти вилояти Суғд баҳри дастгирии молиявӣ ва дастрасӣ ба сармоягузориҳои дохилӣ имконияти боз ҳам васеъро фароҳам меоварад. Таъкид ёфт ки дар вилоят бо саҳму иқдомҳои корхонаҳои саноатӣ, таъсиси бунёди корхонаyu коргоҳҳои нави истеҳсолӣ, рушди соҳибкории истеҳсолӣ, афзоиши содирот ҳиссаи ин соҳаҳо дар иҷрои ҳадафи чоруму миллии саноатикунонӣ бо сурати кишвар калон аст. Ин раванд муваффақона идома дошта талабот ба маблағҳои гардишӣ меафзояд ва дар ин ҷода равона намудани захираҳои қарзӣ дастгириҳои молиявии саноатсодиротбонк ба рушди соҳаи саноат ва соҳибкории истеҳсолию содирот мусоидати бештар менамояд. бинои филиали бонк дар шаҳри Хуҷанд пурра таъмиру азнавсозӣ ва бо мебелу лавозимот таҷҳизоти соҳаи бонкдорӣ муҷаҳҳаз гардонда шуда барои кормандони филиал ҳамаи шароитҳои меъёрӣ муҳайё гардиданд. дар филиали саноатсодиротбонк мутахассисони соҳа ба кор ҷалб ва беш аз 20 ҷойи корӣ таъсис ёфтааст. дар иртибот ба иҷрои дастури супоришҳои пешвои муаззами миллат пас аз як соли фаъолияти корхонаи воҳидии давлатии бонки саноати содиротии тоҷикистон саноатсодиротбонк филиали худро дар шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд ифтитоҳ намуд ки гувоҳи фаъолияти созандаи роҳбарияти бонк маҳсуб меёбад. филиали саноатсодиротбанк дар шаҳри Хуҷанд бо беш аз 20 ҷойи корӣ имрӯз омода аст ва мизоҷон аз рӯи тамоми намуди хизматрасони бонкӣ фаъолият намояд. дар муддати беш аз як соли фаъолият саноатсодиротбонк ҷиҳати ҳарчи бештар аз худ намудани фазои сармоягузории дохилӣ, саҳмгузорӣ дар рушди соҳаҳои афзалиятноки саноат, содирот ва дастгирии молиявии соҳибкорону истеҳсолкунандагони ватанӣ мавқеи фаъолу устувор пайдо менамояд. бонк дар ин давраи фаъолият ба беш аз 220 корхонаҳои саноатӣ субъектҳои соҳибкорӣ дар ҳаҷми беш аз 325 миллион сомонӣ қарзҳои имтиёзнок пешниҳод намудааст ки соҳаҳои гуногуни иқтисодиёт ва 53 шаҳру ноҳияҳои кишварро фаро мегирад. мо 2017 сол қарзи имтиёзнок ба қариб 2 миллион сомонӣ гирифта аз бо технологияи аврупоӣ фабрикаи қабул бандубаст хунук кардан ва содироти меваи тӯри тоза яъне зардолу олу гелос таъсис дода будем хеле самаранок барои содирот аст. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд як қатор корхонаҳои саноатӣ ва соҳибкории истеҳсолӣ бо истифода аз қарзҳои имтиёзноки саноатсодиротбонк бо вориди технологияҳо ва воситаҳои гардиш истеҳсолотро рушд медиҳанд. соли равон мо дар бонки мазкур ба маблағи 3 миллион сомонӣ бо фоизҳои паст қарз гирифта аз ҳисоби ин дастгирии молиявии бонк мо аз хориҷи кишвар таҷҳизотҳо дароварда васли насб намуда ва боз чӯҷаҳои зоти бролерӣ барои парвариш ва истеҳсол дароварда парвариш карда истодаем. роҳбарияти саноатсодиротбонк тасмим гирифтааст ки дар давраҳои минбаъда дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд марказҳои хизматрасонии бонкро таъсис диҳад ва баҳри татбиқи сиёсати давлатӣ дар самти дастгирии молиявӣ барои рушди истеҳсолот, афзоиши маҳсулоти ивазкунандаи воридот ва мусоидат ба содироти молу маҳсулот фаъолиятро густариш бахшад. идомаи барномаи иттилоотии ахбор. хоҷагиҳои вилояти Хатлон ки аз моҳи март кишти чигидро оғоз карда буданд, имрӯз ба ҷамъоварии ҳосили пахта оғоз намуданд. кооперативи тиҷоратии истеҳсолӣ Абдудовуд Дӯстофи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ нахустин шуда ба ҷамъоварии ҳосил дар заминҳои ҳудуди ҷамоати шаҳраки Гулистон оғоз бахшиданд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дар миқёси вилояти Хатлон яке аз истеҳсолкунандагони асосии ашёи хоми пахта ба ҳисоб меравад. маҷмуан ҳамасола хоҷагиҳои пахтакори ин ноҳия дар масоати 9900 гектар кишти пунбадона гузаронида солона то 23 000 тонна пахта ҷамъоварӣ менамоянд. дар ноҳия ду хоҷагии тухмипарвари арзӣ вуҷуд дорад ки дар таъмини хоҷагиҳои пахтакори минтақа бо тухмиҳои хушсифат нақши ниҳоят муҳим доранд. бо шарофати дастрасии хоҷагиҳо бо тухмиҳои аълосифат, таъмини саривақтии оби полизӣ ва дигар омилҳои агротехникӣ, хоҷагидорон аз кишту кори пахта даромади хуб ба даст меоранд.
дар мавсими имсола дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ майдони пахтазору наздикии 10,000 гектарро дар бар мегирад ки дар он 3300 адад хоҷагиҳои деҳқонии пахтакор фаъолият менамоянд. Кооперативи истеҳсолии Абдувадуд Дӯстов яке аз хоҷагиҳои намунавии ноҳия маҳсуб ёфта имсол роҳбарияти хоҷагӣ дар майдони 160 гектар 3 навъи тухмии хориҷиро парвариш намуданд ки ба гуфтаи деҳқонон ҳосилнокии он нисбати тухмиҳои маҳаллӣ хубтар мебошад. Кооперативи тиҷоратии истеҳсолии Абдувадуд Дӯстов яке аз аввалинҳо шуда ба ҷамъоварии ҳосили пахта шурӯъ намуд. ҳанӯз соли гузашта хоҷагӣ бо дастгирии ширкати рушди хатлон аз ҳисоби аз худкунии заминҳои солиёни зиёд бекорхобидаи мавзеи Гулистон масоати кишти пунбадонаро зиёд намуда буд. таҷрибаи солҳои охир нишон медиҳад ки заминҳои ба гардиши кишоварзӣ даровардаи мавзеи Гулистон ҳосилхез буда дар сурати заҳмати софдилонаву риояи қоидаҳои агротехникӣ ҳосили баланди зироатҳои гуногунро метавон ба даст овард. имсол дар ҳудуди ноҳия 9900 гектар кишти пахта гузаронида шуд. айни ҳол бошад хоҷагиҳои деҳқонӣ, хоҷагиҳои инфиродӣ ба гуну чуни ҳосил сар карданд. имрӯз дар майдони пахтазори хоҷагиҳо нашунамои пахта нағз аст. мо боварӣ дорем ҳамаи хоҷагиҳои деҳқонӣ, хоҷагиҳои инфиродӣ аз уҳдаи нақшаи дурнамаи пахта ба пуррагӣ мебаранд. соли ҷорӣ дар заминҳои кооперативи тиҷоратии истеҳсолии Абдувадуд Дӯстови ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ҷамъ дар майдони 160 гектар парвариши навъҳои гуногуни ба иқлим мутобиқи пунбадонаро ба роҳ монда буданд. имсол дар хоҷагии кооперативи тиҷоратии Абдувадуд Дӯстов ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дар майдони умумӣ 160 гектар кишти пахта гузарондем. тухмиҳои нави мая 505, мая 455, аден 123 кишт намудем ки нашунамои пахтамон хеле дар ҳолати хуб қарор дорад. дар хоҷагӣ беш аз 200 нафар саҳмдорон кор ва фаъолият мекунанд. айни замон саргарми ҷамъоварии ҳосил мебошад. маврид ба ёдоварист ки бо дастгирию сармоягузории ширкати рушди хатлон дар минтақаҳои гуногуни ноҳияҳои Ҷалолиддини Балхӣ ва дӯстӣ даҳҳо хоҷагиҳои кишоварзӣ ба кишту парвариши пахта машғуланд ки ҳамасола аз аввалинҳо шуда дурнамои солонаи истеҳсолиро пеш аз муҳлат иҷро менамоянд. аз ҷумла баъди ба гардиши кишоварзӣ даровардани заминҳои бекорхобидаи мавзеи Гулистони ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ садҳо нафар сокинони маҳаллӣ ба шуғли кишоварзӣ фаро гирифта шуданд. ба гуфтаи деҳқонону хоҷагидорон дар солҳои пешин қисмати зиёди марзҳои кишоварзии ҷамоати шаҳраки Гулистон тариқи пойгоҳҳои обкашӣ обёрӣ мешуданд. дар ин миён чанд соле бинобар норасоии оби полезӣ қисмати зиёди заминҳои ин мавзеъ аз гардиши кишоварзӣ дур монда буд. баъдан бо ташаббуси роҳбарияти ширкати рушди хатлон қисмате аз ин заминҳо дубора мавриди истифода қарор дода шуд ки ба ин васила дар баробари афзоиши истеҳсоли пахта инчунин сокинони зиёди деҳаҳои атроф бо шуғулҳои деҳқонӣ фаро гирифта шуданд. худойдоди Раҷаб, Искандари Саид барои барномаи ахбор аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. сокинони ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳияи Деваштичи вилояти Суғ дар мавсими ҷамъоварии ҳосили маҳсулоти кишоварзӣ ба консервакунонии маҳсулот машғул шуда барои зимистон захира менамоянд. дар аксар ҳавлию хонаводаҳо бонувон аллакай захираи фасли зимистонро омода намуданд. таваҷҷӯҳ намоед. самти асосии фаъолияти сокинони наздик 180 000 нафараи ноҳияи Деваштичи вилояти Суғ картошкапарварию зироаткорӣ ва боғдории чорвопарварӣ маҳсуб ёфта мазраъаҳои кишаванда дар кооперативҳои истеҳсолии кишоварзӣ ва хоҷагиҳои деҳқонии махсуси тухмипарварӣ, инфиродию оилавӣ ва заминҳои президентӣ пурсамар истифода мегардад. дар ин раванд аҳолӣ низ қитъаҳои назdiҳавлигиро ба манфиати рушди оила, беҳтарсозии сатҳи зиндагӣ ва баландбардоштани маърифати истифодаи замин самаранок истифода мекунанд. ҷиҳати аз қитъаҳои назdiҳавлигӣ рӯёнидани дусаи ҳосил истиқоматкунандагони 8 ҷамоати шаҳраку деҳот ҷаҳду талош дошта баробари таъмини бозори истеъмолӣ ҳамзамон маҳсулотро барои фасли зимистон захира менамоянд. ин амали бобарор феълан дар байни сокинони ҷамоати деҳоти ғазантарак густурда роҳандозӣ гардидааст. аҳолии 7 деҳаи ҳудуди ҷамоат аз мазраъаҳои саҳмияшон бештар ғалладонагиҳоро ёнида дар хонаҳо захира карданд. занону бонувони оилаҳо бошанд аз боғоту майдонҳои назdiҳавлигӣ помидору бодарин, булғориву боимҷон, кашнизу шибит, серпиёзу мевагиҳо ҷамъ оварда ба сарпойсозии нӯшобаи афшураҳо, мураббо, консервҳои гуногун ва хӯришҳои ҳархела шуғл меварзанд. ин гуфтаҳо дар фаъолияти ҳаррӯзаи аҳли оилаи Мӯмин Собиров барало ҳис карда мешавад.
اهل اویلا هر واجب صحنه حوله را پرسمر استفاده کرده نهالهای میوه دهنده شنانده و در مزرعه ها کشت زراعت را راه اندازی کرده از محصول دسترنج خویش 200 بانک شیشگی نوشابه افشوره مربا و خورش آماده و برای زندگی با فراغت فصل زمستان ذخیره کرده ایستاده‌اند. در اویله ما در فصل زمستان خیلی آمادگی بر وقت آغاز می شود. از محصولات روی زمینی خود ما به سرما مثال من پومیدور، بلغار، از محصولات روی حولی خودمان من افشوره ها تیار کرده، از گیلاس، انگور، زردالو، انجیر، هر گونه خورش ها آماده کرده. مورد ذکر است که ذخیره سازی نوشابه ها و کنسرو خورش ها به فصل زمستان خوب است، اما اگر این عمل بری آیه قاعده های سنتری و بهداشتی عملی کرده شود عاقبت های ناگوار به میان میآورد که جبرانش وزنین است. از همین لحاظ کدبانه ها پیش از بندوبست و سرپای سازی بانک های شیشگی و دیگر واسطه ها را با آب جوش آمده 2-3 مرتبه تمیز کرده میوه سبزیجات را طبق طلبات قواعد سانیتری و اپیدمیولوژی تازه می‌شویند. اهل اویلا بیشتر از بادرینگ و پومیدور صحن حوله خویش خورش‌های خوشمزه تیار نموده برابر در فصل زمستان تامین گرداندن طلبات خانوادگی همزمان محصول دستشان را برای فروش به نقطه‌ها و مغازه‌های خوراکواری پیشنهاد نموده سطح زندگیشان را به مراتب بهتر می‌سازند. مضبوط بابازاده از ناحیه دیوشتیج برای برنامه اخبار. امروز در شهر دوشنبه باری اول فورومی رشد ذهنی صنعی در جمهوری تاجیکستان با اشتراک نمایندگان حکومت مملکت، راهبران وزارت و اداره‌های داخلدار و شرکت‌های خارجی دایر گردید. گزارش همکارانمان در این خصوص. навоварон назар ба солҳои пеш қадамҳои устуворонаи худро ба пеш гузошта дастгоҳу таҷҳизот ва барномаҳоеро ихтироъ кардаанд ки имрӯз дар соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ мавриди амал қарор гирифтаанд. ҳамин аст ки нахустин озмоишгоҳи зеҳни сунъӣ дар минтақаи осиёи марказӣ бо номи таҷруб дар душанбе ба фаъолият шурӯъ кард. таҷруб бо дастгирӣ ва мусоидати вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии тоҷикистон таъсис дода шудааст. зеҳни сунъӣ ки яке аз пешрафтарин самтҳои технологияи нав мебошад, онро дар тоҷикистон ворид намоем ва тибқи истифодаи зеҳни сунъӣ дар оянда тоҷикистон тавонад пешрафти иқтисодии худро беҳтар намояд. аз ин ниҳоз ман мехоҳам зикр кунам ки дар паёми худ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зикр карданд ки пешрафти иқтисодиёти рақамӣ ин асоси пешрафти иқтисодиёти кишвар аст ва барои мо боиси ифтихор аст ки имрӯз кишвари мо дар самти пешрафти зеҳни сунъӣ қадамҳои аввали худро барпо намуд. зеҳни сунъӣ ин як самти технология аст ки дар он системаҳои компютерӣ метавонанд мисли одам фикр кунанд ва қарор қабул кунанд. ва дар дунёи имрӯза мо дида истодаем ки зеҳни сунъӣ ин дар давлатҳои пешрафта акнун нав ворид гарда истодааст. то соли 2030 тибқи ҳисоботи экспертон зеҳни сунъӣ ба иқтисодиёти ҷаҳонӣ 15.7 триллион доллари амрикоиро ворид менамояд. имрӯз дар шаҳри душанбе бори аввал форуми рушди зеҳни сунъӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон бо иштироки намояндагони ҳукумати мамлакат, роҳбарони вазорату идораҳои дахлдор ва ширкатҳои хориҷӣ доир гардид. зикр карда шуд ки ин ҳама дастовардҳо дар заминаи дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи ҳамешагии роҳбарияти олии давлату ҳукумати мамлакат нисбат ба олимони ҷавон ва дар маҷмӯъ соҳаи моликияти зеҳнӣ ба даст омадааст. ихтироъоте ки дар мамлакат анҷом дода шуданд бештар ба соҳаҳои тиб, кишоварзӣ, байторӣ, кимиё, гармидиҳӣ, металлургия, интиқолдиҳӣ, насоҷӣ, саноати хӯрокворӣ, дорусозӣ, коркарди пахта, навъҳои нави зироат ва селексияи растаниҳо тааллуқ дорад. манучери сулаймон, холмуҳаммади давлат, ахбор. дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар ноҳияи рӯшон сокинони маҳаллӣ дар эҳёи ҳунарҳои мардумӣ саҳм мегузоранд. дар ҳамин замина сокинони ноҳия дар шароити хона ба қолинбофӣ машғул буда дар баробари эҳёи ҳунарҳои мардумӣ ҳамзамон манфиати иқтисодӣ ба даст меоранд. гузориши хабарнигорони мо. заринамол лашкарӣ ва аз он бонувонист ки умри худро ба ҳунаромӯзӣ ва рушд додани ҳунарҳои дастии хоси мардуми Бадахшон замин бахшидааст. ин бону қайд медорад ки аз овони хурдсолӣ ба ҳунармандӣ шавқу рағбати беандоза дошта, бо мурури замон ҳунари ҳаҷдодиро ҳамчун мероси гаронбаҳо аз модари хеш омӯхта онро давом додааст. имрӯз дар хонаи шахсии худ бо ҷалби чанд нафар занони бешуғли маҳалла ба ҳунари бофандагӣ, дузандагӣ, мураббофӣ, қолинбофӣ ва сайқал додани дигар намуди ҳунарҳои мардумӣ машғул мебошад. баъди хатми курси кӯтоҳ муддат
дар вилояти сохт ҳунари қолинбофӣ ва адрасбофиро низ аз худ намуда ҳайни замон занон ба тайёр намудани қолинҳо машғул мебошанд. гарчанде ҳунари қолинбофӣ мушкил ва заҳматталаб бошад ҳам кӯшиш ба харҷ дода истодааст то ки ин маҳсулоти тайёрнамударо дар асоси талаботҳои муосири қолинтайёркунӣ сохта пешкаши мизоҷон гардонад. هنرمندی آن را من اول از مادرم یاد گرفتم چون که مادرم هنرمند بود توق دوزی میکرد نسک بافی میکرد منم این هنر را از مادرم کم کم یاد گرفتم نه که امن از سال 91 من سر کردم به هنرمندی روز خود با من هنرمندی خود میگذرانم. این هنرمندی چیره دست تلاش مینماید که قالینبافیро дар байни дигар бонувони хонанишини деҳа низ ташвиқ намуда онҳоро бо шуғли қолинбофӣ ҷалб намояд. ният дорад дар намоишгоҳҳои дона маҳсулоти тайёрнамудаи худро ба намоиш гузошта пешкаши харидорон намояд. аз ҳисоби заҳмати пурмашаққати хеш рӯзгори худро пеш бурда орзу дорад ки дар доираи фаъолияти худро минбаъд низ васеътар намуда занону бонувони хонанишинро ҳарчи бештар ба шуғл фаро гирад. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоъоти ахбор. хайр, тансияту хунобод бошед.